барномаро идома медиҳем. Аз 15 март то 15 июн давраи тухмгузории моҳӣ аст, ки дар ин давра сайди ин намуд ҳайвоноти обӣ манъ карда шудааст. Милитсияи экологӣ амалҳои харобиовари шаҳрвандон дар ин самт ва дигар кирдори зидди ҳуқуқӣ ба муҳити зист зараррасонандаро ошкор намуд. сайди моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ аз муносибатҳои харобиовар нисбати амнияти экологӣ аст, ки аз чунин кирдор саршумори моҳӣ кам гардида захираҳои ин намуд ҳайвоноти обиро ба несту нобудшавӣ оварда мерасонад. Давраи тухмгузорӣ аз 15 март то 15 июн муқаррар шудааст. Нодида гирифтани меъёрҳои табиӣ, ки бо қонун мустаҳкам гардидааст, боиси ба ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад. Моҳи апрел дар давраи тухмгузории моҳӣ ду далели ҷиноятиро кормандони шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологии вилояти Суғд ошкор намуданд. Дар давраи тухмгузории моҳӣ амалҳои ба табиат харобиовари шаҳрванд Машҳур Ҳошимов, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипови шаҳри Конибодом, ки дар мавзеи обанбори баҳри Тоҷик ба сайди ғайриқонунӣ машғул буд, ошкор гардид. Номбурда бо истифода аз тур дар ҷойҳои тухмгузорӣ ва роҳи ҳаракати моҳӣ 21 адад моҳиҳои гуногунро сайд намудааст. Ба ҳамин монанд шаҳрванд Акрам Нурматов, сокини ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодом, ба сайди ғайриқонунӣ моҳӣ машғул шуда дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик бо истифода аз тур ва заврақи резинӣ дар минтақаи тухмгузорӣ ва роҳи ҳаракати моҳӣ, ки сайди он ба таври расмӣ аз 15 март то 15 июн манъ карда шудааст, ба миқдори 31 адад моҳиҳои гуногунро сайд кардааст. ҳолатҳои мазкур аз ҷониби милитсияи экологӣ дар вилояти Суғд ошкор ва барои сайди ғайриқонунии ҳайвоноти обӣ дар давраи тухмгузорӣ бо моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. То 15 июни соли 2019 дар ҳамаи обанборҳо, ҳавзаи дарёи Сирдарё, обанборҳои вилояти Суғд сайди моҳӣ аз тарафи шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ қатъиян манъ карда шудааст. моҳияти ин фармоиш аз чӣ иборат аст? Дар ин давра аз тарафи моҳиҳо тухмгузорӣ карда мешавад ва мақсади асосии ин фармоиш барои афзоиш ёфтани захираҳои моҳӣ ҳавзаи дарёи Сирдарё, обанборҳои вилояти Суғд мебошад. риоя накардани тартиботи муқаррар гардидаи ҷамъоварӣ ё интиқоли моҳӣ далели дигари ба захираи ҳайвоноти обӣ зараррасонанда аст, ки зимни хизматбарӣ милитсияи экологӣ ошкор намуд ва нисбати ҳуқуқвайронкунанда шаҳрванд Малика Хабилова, сокини ҷамоати деҳоти Лоҳутии шаҳри Конибодом, бо моддаи 210 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст. кормандони шуъбаи милитсия оид ба масъалаҳои экологӣ дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят бо мақсади пешгирӣ аз ҳолатҳои ба амнияти экологӣ ва муҳити зист харобиовар чорабинҳои муштараки мақсаднок гузаронида, кирдори зидди ҳуқуқиро ошкору пешгирӣ менамоянд. Бемувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист, буридани дарахтони дар ҳолати нашунамо буда аз амалҳоест, ки аз таъсири он муҳити зист зарар мебинад. ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад. зимни хизматбарӣ дар дидбонгоҳи мавзеи ороми ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақлиёти боркаш боздошт гардид, ки дар бордони он дарахтони сафедори ба тозагӣ бурида шуда меистод. санҷиш муайян кард, ки дарахтони мазкур аз ҳудуди шаҳри Истиқлол дастрас карда шуда ғайриқонунӣ бурида шуданд ва нисбати 2 нафар ҳуқуқвайронкунанда бо моддаи 242 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода шудааст.